дуруди гарму ҷӯшон ба ҳамаи мухлисони азизу меҳрубону дӯстдоштаниам. айни ҳол хоҳишам омад ки барои шумо як суруди халқӣ бо ана ҳамин асбоби зебо ки ном дорад дутор, асбоби бобогии худамон бихонам. ароси хеле вақт буд дуторро дар даст нагирифта будам, ба ҳамин хотир барои шумо як суруд мехонам. баъдан дар комментарияҳо бигӯед писандатон гардид ё ин ки нагардид, ё бештар мехоҳед ки бо садои ман ва бо садои дутор яъне барои шумо бештар видеоҳо бигзорам, сурудҳои халқӣ бигӯед. хуб, рафтем. саломи дӯстӣ кардан ва шахсӣ ра гузар ҳайф аст, тариқи илму омӯхтан ва шахсӣ гӯшу кар ҳайф аст. чун меҳмонхонаат ояд таому иззаташ бояд, чу шахси нохалаф ояд ба сӯи ӯ назар ҳайф аст. ту ҳастӣ марди бо идроқ, ба анҷиру анору тор, ба ҳар дарахти мевано задан захми табар ҳайф